хонаи дуошунага дар бинои новостройка дуплекс мебошад. Дӯстони азиз, 4 хонага дар поёни корвон бо нархи ҳамагӣ 637 000 сомонӣ. Аз ин тараф бозори корвон, аз ин тараф дарвозаи шаҳр, пости Чимтепа. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем, инҷо бозорчаи Гравзавод, мағозаи Ҳаёти Нав ва дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем, ҳама раҳо то хонаи асфальткардагӣ ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Хонаи фурӯшимон дар сеюмошинаш ҷойгир аст. Чорхонагаи пурра мебошад бо масоҳати 110 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. Дӯстони азиз, 3 та спални гарнитур дорад, кухни гарнитур ва дигар мебелу техника ҳамааш меистад. Дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ занзара пурсон шавед. марҳамат навормона шур мекунем. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад, прихожая, роҳрав аст. Дӯстони азиз, ин меҳмонхона, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва ин бошад зинапоя барои баромадан ба дуюм ошина. Дар дуюм ошина низ боз 3 ҳуҷраи дигар аст. Ҳар 3 ҳуҷраи хоб мебошад бо 3 та спални гарнитур. Аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. ба ҳамин сабти хона ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.